салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. бозии имшабаи дастаи Манчестер Сити муқобили Цервена Звезда ки чизеро барои на ину на он иваз намекард, бо иштироки ба қавле Ким Кио баргузор гардид. Ким Кио гуфта: ман футболбозони бароямон ноошнои Манчестер Ситиро дар назар дорам. Ким чӣ хеле як бачаҳои ношинос бозӣ карданд. хулас дар ҳамин бозӣ нафаре аввалин шуда гол зад ки 6 сол пеш дар бозиҳои Сити вазифаи болбой ё худ ба истилоҳи мардумӣ вазифааш тӯбиёрак буд. ана ҳамин тӯбиёрак Майкл Хэмилтони 20 сола мебошад ки шаби гузашта дар бозии дебютиаш аз ҳайати Манчестер Сити ва дар Лигаи Чемпионҳо голи аввалини худро зад. ин дастоварди хеле бузург барои як нафаре ки аввалин маротиба футболи профессионалӣ мебарояд ба ҳисоб меравад. баъди гол аллакай дар шабакаҳои иҷтимоӣ ана ҳамин акс паҳн мешавад ки чанд сол пеш Пеп Гвардиола ба гӯши ӯ чизе мегӯяд. он вақт Хэмилтон дар бозӣ муқобили Кристал Пэлас 13 сол дошт ва вазифааш дар ҳамон рӯз овардани тӯб ба бозингарон ё худ ба истилоҳи машҳур болбой буд. ҳамон вақт Манчестер Кристал Пэласро бо ҳисоби 5-0 мағлуб карда буд ва Гвардиоларо журналистон пурсиданд ки ба гӯши он бачаяки тӯбиёрак чӣ гуфтӣ? ӯ гуфтааст ки муддати чанд дақиқа ҳама дар назарам сус кор мекарданд. аз футболбозон сор карда то тӯбиёрҳо. аз ин рӯ ман ӯро гуфтам ки тезтар кор кунанд. ана ҳамон бачае ки бо маслиҳати Пеп тезкоркуниро ёд гирифт, дишаб баъди 6 сол ба қавле тезака голи аввалини Дидорро зад. дар дақиқаи 19 Дидор бо як зарбаи ҳадафрас тӯбро вориди дарвозаи Цервена Звезда кард ва исми худро зуд барои мухлисони футбол шиносонид. баъдан худи Майкл Хэмилтон дар бораи ин акс ҳарф зад ки ман ин расмро аз ҳамон вақт дар телефони худ нигоҳ медорам. онҷо ба ман Гвардиола чӣ гуфт ки бо сабаби садои баланди минбари мухлисон нашунидам, вале бо худ гуфтам ки тӯбро бояд бигирам ва зуд ба футболбозон бидиҳам. хулас Сити ҳатто бо ҳамон футболбозони ҷавони бетаҷриба дастаи Цервена Звездаро бо ҳисоби 3-2 шикаст дод ва дастаи мазкурро ҳатто аз роҳёбӣ ба Лигаи Аврупо маҳрум намуд. дӯстони азиз, як эълони муҳим барои мухлисони футбол дорем. ан ҳамин футболкае ки дар танаи ман мебинед, ин рақами 7 Криштиану Роналдо аз Реал Мадрид аст. яъне пай бурдед ки ман чиро дар назар дорам. ҳамин гуна ретро футболкаҳои футболбозони дастони ҷаҳон аз қабили Роналдо, Бекхем, Роналдои бразилӣ, тамоми футболбозоне ки дар гузашта буданд ва дар дастаҳои номдор баромад карданд, футболкаҳои оригинал аз ҳамон брендҳои худашон, яъне ки аз хориҷа овардан дар Тоҷикистон ба фурӯш гузошта шудааст. ман ҳоло телеграми онро дар ҷои описания мемонам. ба ҳамон телеграм даромада дархост кунед. футболкаҳо ҳамаш аз бренд ҳастанд. ғайри Криштиану Роналдо дар ин ҷо футболбозони зиёд ҳастанд. футболкаашон ки ба фурӯш гузошта шудааст, нархҳои дастрас доранд. ана бубинед, ина футболкаи Торрес дар замонҳои дастаи Ливерпул бозӣ мекардагиаш. ҳамчунин дар ин ҷо ҳаст футболкаи футболбози дастони Манчестер Юнайтед Дэвид Бекхем ки дар замоне дар дастаи Манчестер Юнайтед бозӣ мекард ва ин футболкаҳо ҳам сифати хуб доранд дӯстони азиз, ҳам оригинал ҳастанд, яъне ки аз ҳамон Англия, аз Испания оварда шуданд. шумо метавонед бо нархи дастрас онҳоро моли худ гардонед. ана ранги дигари футболкаи дастаи Реал Мадрид ки бо он таҳти рақами 7 Криштиану Роналдо бозӣ мекард. ҳамаи футболкаҳо оригинал ҳастанд. боз як бор дигар метавонед ки аз назар гузаронед, брендҳои онро барои худ маълум кунед. чиста гуфти он гапҳо ки аз Англия оварда шуданд, нархҳои дастрас доранд. чӣ хел ин футболкаҳоро мехарем дӯстони азиз? ҳамин видео дар описании ман як силкаи телеграмро мемонам. шумо фақат ҳамон дар рӯи силка ҷикат дароед, ҳамон аз телеграм аз соҳиби ҳамин футболкаҳо нархашро дастрас кунед, нархашро бифаҳмед ва футболкаҳоро барои худ дастрас кунед. дӯстони азиз, тавсия медиҳам футболкаҳо ҳамашон аз ҳамон материалҳои хеле хуб, яъне ки оригинал ҳастанд ва нархашам дастрас аст. гуфта метавонед ки нарх аз 250 аз 300 сомон сар мешавад. марҳамат даромада дархост кунед. дар Тоҷикистон ҳам мухлисон ҳастанд ки ҳамин гуна футболкаҳои легендаҳои дастаҳои бузургро харидорӣ мекунанд. марҳамат ба силкаи телеграм даромада дархост намоед.
таъсири як довари канории майдон ба футбол ки бо иштибоҳи ӯ бозингарони Порту истоданд ва футболбозони Шахтиёр гол заданд. вохӯрии Порту ба Шахтиёр яке аз чанд вохӯриҳои рӯзи чоршанбе буд ки дар он натиҷаи бозӣ аҳамияти калон дошт. барои мизмонон танҳо мусовӣ барои баромадан ба плей-офф лозим буд, дар ҳоле ки меҳмонон бояд ғалаба мекарданд. ҳар як ҷузъиёти хурд дар ин бозӣ хеле муҳим буд ва Порту қариб қурбонии асосӣ мешуд. соҳибони майдон пешсаф шуданд ва дар дақиқаи 29 Шахтиёр ба контрҳуҷум шурӯъ намуд ки дар ҳамин ҳол довари канори майдон байрақчаи худро ба ишораи офсайд бардошт. аз ин рӯ футболбозони Порту боз истоданд ва гумон карданд ҳуҷум аз ҷониби довари асосӣ қатъ карда мешавад, вале футболбозони Шахтиёр тӯбро вориди дарвоза намуданд. довари марказӣ ҳарчанд аз навурҳои вар дида намуд, вале иштибоҳи довари канорро ба назар нагирифту голро ҳисоб кард. вақте ки Ковач ба марказ ишора кард, португалиҳо хашмгин шуданд. Пепе ҳарчанд ба довари майдон баҳси калон кард, вале довар гуфт ки то ҳуштаг баланд нашавад бозӣ ман намегардад. аз ин рӯ эътирози шумо ба назар гирифта намешавад. баъдан ба қавле Пепе қаҳраш омад ва як гол зад ки бо 4 голи дигари ҳамдастаҳояш дар ниҳоят Порту Шахтиёрро бо ҳисоби 5-3 шикаст дод ва роҳи худро ба марҳилаи плей-офф ҳамвор намуд. ПСЖ бо як мушкилоти хоса дар ниҳоят ба марҳилаи плей-офф рафт. қариб буд дар рафти бозӣ Носир Алхелаифӣ дар як гӯшаи майдон дилаш мекафид ва онҳоро бозиашон не, балки бозии дастаҳои Ньюкасл ва Милан наҷот дод. ҳамин қадар бахт барояшон намехандид ки ҳатто ба таври мӯъҷизавӣ зарбаи ба голи 100% наздики Мбапперо ҳимоятгари Боруссия Никлас Зюле бо нӯги пояш бартараф кард. худи Мбаппе низ дар ҳайрат монд ки чӣ хел Зюле пояшро ба тӯб расонид. дар рафти бозии ПСЖ ва Дортмунд вақте дар гӯшаи дигари Аврупо Милан ба дарвозаи Ньюкасл гол зад, минбари майдони Париж ба ларза даромад. гӯё ки Мбаппе гол зада бошад. ҳатто Луис Энрике аз ҷояш бархоста шодиву нишод мекард. онҳо дилашон андаке ором шуд ки шонси баромадан ба марҳилаи плей-офф пайдо гардид. хулас бозии ПСЖ бо Боруссия мусовӣ 1-1 хотима ёфт ва Милан ҳам дастаи Ньюкаслро 2-1 шикаст дод ки ин имкон дод то ПСЖ ба марҳилаи ҳасвӣ равад. ПСЖ бо як мушкилӣ ба мавқеи дуюм ба ин марҳила рафт ва аниқ бо як супер дастаи аврупоӣ мубориза мебарад ки дигар он ҷо роҳи гурез надоранд. акнун бубинед ки дастаи парижӣ дар маросими қуръакашии ҳарифонаш кадом дастаҳо аст. Бавария, Реал Мадрид, Реал Соседад, Атлетико Мадрид, Манчестер Сити ва Барселона. инҳо ҳамон дастаҳое ҳастанд ки аз қуттиҳои мавқеъҳои якум мебаранд ва ПСЖ бо яке аз ин дастаҳо дар марҳилаи якашниҳоӣ мубориза мебарад. аз ин рӯ Мбаппе медонад ки тобистон ба кадом дастае гузарад ки бояд 15-умин чемпионии худро дар Лигаи Чемпионҳо истиқбол бигирад. Барселона. номи дастае ки Барселонаро шикаст дод, аз паси ман такрор кунед. Антверпен. боварӣ дорам ки чандин нафарон ҳоло исми ин дастаро талаффуз карда наметавонанд. ана ҳамин дастае ки шумо номашро намедонед, шаби гузашта Барселонаи бузургро шикаст дод. ҳарчанд Барса дар ин шикастхӯрӣ ҳеҷ осебе надиду ба мавқеи аввал ба марҳилаи плей-офф рафт, вале оморҳо вайрон шуданд. ин омор ном дорад хави аз ҳисоби шумори шикаст дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо дар таърихи дастаи каталонӣ антирекорд гузошт. акнун дар ҳисоби ин мутахассиси каталонӣ 6 бозии шикастхӯрда дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо мебошад. хави аз соли 2021 инҷониб дар симати сармураббигии дастаи Барселона мешинад ва дар ин муддати кӯтоҳ аллакай 6-умин маротиба дар даври гурӯҳӣ ба шикаст мувоҷеҳ мегардад. пеш аз Антверпен Барселона аз Бавария 3 маротиба, аз Интер 1 маротиба ва аз Шахтиёр 1 маротиба шикаст хӯрда буданд ки пеш аз хави дар таърихи Барселона ягон сармураббӣ ин хел омори безеб надошт. фақат ягона чизе ки хавиро пеши мухлисони Барселона хушрӯ нишон медиҳад, ин замони бозиҳояш дар ин даста буд, вагарна мухлисон медонанд ки ин одам мураббии зур нест. мисле ки Эрик Тен Хаг ғайри ҷанҷол бо Ҷейдон Санчо ягон кори дигар надорад. сармураббии дастаи Манчестер Юнайтед Эрик Тен Хаг аз раҳбарияти бошгоҳ хоҳиш карданд ки Ҷейдон Санчоро аз даста озод кунанд.
дар ин бора Диарио Спорт хабар додааст. бошгоҳ дарк мекунад ки ҳеҷ кадом даста барои футболбоз 85 миллион евро намедиҳанд. Санчо тобистони соли 2021 аз дастаи Манчестер Юнайтед ба Борусияи Дортмунд гузариш карда буд ки он вақт девҳои сурх 85 миллион евро пардохт карда буданд. аз ин рӯ бритониёҳо пешниҳод карданд ки Санчоро ба бозингари Барселона Рафиня Диас иваз кунанд. Санчо дар Манчестер Юнайтед аз 26 август то имрӯз бозӣ накардааст. ӯ аз сабаби муноқиша бо Тен Ҳаг аз ҳайати асосӣ берун карда шуд. дар ин мавсим ӯ ҳамагӣ 3 бозӣ кардааст. Рафиня тобистони соли 2022 аз дастаи Лидс бо маблағи 58 миллион евро ба тими Барселона гузашт. дар ин мавсим ӯ дар 15 дидор 2 гол ва 5 асист дар ҳисоб дорад. қаблан хабар дода шуда буд ки Борусия ва Манчестер Юнайтед дар бораи иваз кардани Санчо бо Даниэл Мален музокира мекунанд. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.